Алейкум, бародаро. Ина ду бародаро фама айфонро хушу дар борашон кунам. Ина ка айфон, ина, бародаро, айфон се намуд мешавад, бародаро. Ина, инаиш, бародаро, айфон 15 Pro Max ай, копия люкс ай, ранги оригинал ай. Инаиш, бародаро, айфон 15 ай, и айфон 15 и оригинали тоза ай, бародаро. Ина айфон XR ай, XR корпуси, корпуси 15, ина XR корпуси 15, телефон састаниш нав ай. Инаиш айфон 15 Pro ай, 15 Pro оригинали тоза ай. Инаиш айфон 15 Pro Max ай, копия люкс ай, бародаро. Мақсад, копия айда, ина копия, бародаро. Чӣ хела ина хел, бародаро, меган, ина копия вообще, бародаро. Аби оригинал ягон чи ҳеч намекин, даже оригинал да бовар кин, копия люкс хушуайда. Ина копия люкс вообще экранаш бу залай бада, нигоҳ кунин, вообще ҳеч намекунин. Ин аби чӣ хел зуд кор мекуна, коркунишам зур ай. Дуюм сортай и оригинал ай, и оригинал ай, неш копия люкс ай, не XR корпуси 15. Ина, бародаро, дар борашон гап задам, я хел бародаро гуфт, гап зан. Ина, бародаро, нигоҳ кунин, ина айфон се намуд мешава. Ина тамошо кунин, чорум намудшам дорум. Ина, ина чорум намудаш, ина айфон 15 ай, дарнаш андроид ай, и арзон ай, буи 800 сомон ай, не 800 сум. Ина, бародаро, тамошо кунин, 800 сум, инаиш 2800 сум аз тамошо каге. Ина айфон 15 ай, бародаро, инаиш 15 Pro Max ай, ям копия люкс ай, 1600 сум. Ина, бародаро, оригинал ина тамошо кунед, любой хе телефонро дорем. Ина дар шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Бор, магазини акай Симонай, бихарин ҳамин нархҳо, доставка, бародаро, бепул. Ай шуд худум алиш болоштум кадом ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай Кӯлоб, ай Данғара, ай Мӯминобод, ай сари Хусур, ай Калхозобод, бародаро, занг мезанен, телефон метен, болош сум метен, алишида қирған меём. Бародаро, бихарем, 25 шаҳр на вилоят Хатлон ай шаҳри телефон доставка бепул. Лайкҳоро бизанем, видео панҷ шаҳр хел, бародаро, ай нархи телефон бухор шуда, бародаро, бин, марҳамат.